Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо новинкаҳои папилнои дубайскиро нишон диҳам. Беҳад гулои хушрӯ чашмадагиай. Нархи 3 метраш 150 сомон дона даяй. Касе ки опт мегира бо арзонтарак мешава. Ана ин амудаш лёнай, илёнам ами нарх метиян. Ана гулош беҳад хушрӯвай, и дубайски паплин. Рангшам фасон, гулшам. Ино сангчошон пурра-пурраяй. Диде? Ҳаст бо азанами хел ки заминош сафед боша. Бисёр нағз мебинанд. Менависанд ки паплини сафед нишон диҳад. Анаи бо ҳаст. Хулоса ҳамаи ҳамин чизое ки ҳозир ма шумода нишон медиҳам, нархи 3 метраш, нархи донаш 150 сомон. Яъне тигр. Касе ки нусхаи тигра нағз мебина, ана мехе нусхаи беҳтаринаш ҳаст. Метавонед ки дархост кунед. Доставка дорем ҳам дар дохили Тоҷикистон ва ҳам дар Русия. Ино дар ҷо ҳам дубайскиян ва баъзеош бошад ваян доинг. Паплини доинг и паплини чӣ хеле медонед бешолкай, шохнестай, мулоими хушрӯ ҳангоми шуштан ҳеҷ намешава. ҳез дигар хелашам нишон метиҳам. Ина бинед чӣ рангакои фасон омадагиай. Анаи ҳаст бо. Хулоса кадомеш ки дар кор бошад, метавонед ки анаиам хушрӯй бинед. Аҷоибот рангаш. Хулоса ҳамаи ҳамин сангои дизайн, кадомеш ки дар кор бошад, чи дубайски, чи доинг, нархаш 150 сомон дона дае. Касе опт мегира бо арзонтарак мешава. Боз иҷада якчанд таи дига гуло ҳастай, инора мехоҳам нишон диҳам. Иноям ҳамин нархан. Сангои дизайн. Дидед? Аз ино ман як навор пешниҳод мекунам имрӯз, ё аллакай пеш аз ин видео ба фикрам биромад. Сангои дождикшай аз анами нусхо ва ё 110 сомон ай либосаш. Иҷада боша санги дизайнаш 150. Хулоса кадомеш ки хушрӯ дар назартон то ба мисол ба шумо писанд биёяд, метавонед нависед. Ина нусхаям фасонай. Ина адреси. Ина баъд бо яктаи дига ҳастай аз анаин доинган. Иное ки ҳозир мебинед, ҳамаи ино доинган. Анаи нусхаям фасон санги занҷабил. И 140 сомонай. Се сангаяй. Инаям хушрӯ 150 сомашай. Анаи гулора хушрӯ харидорӣ мекунанд, гулои беҳад фасон. Иноям ҳамихе 150 сомон.